санъати қуроқдӯзӣ маснуоти мухталифи хонагӣ буда бо тариқи дӯхтан ё худ пайваст кардани порчаҳо ё боқимондаҳои матоъ мебошад. Дар замони гузашта ин тарзи дӯхтани матоъ дар байни халқҳои мухталифи дунё ривоҷ ёфта буд. Қуроқдӯзӣ оину суннатҳои хоси худро дошта аз давраҳои қадим то замони мо омада расидааст. Ман ҳамин қиқимчаҳоя артело мепартон партоба ҳамаша оварда ҳамаша қӯш карда ҳамахел вай мекунам месозам ҳамин ҳамаша чӣ милиқ дорам кӯрпача бистар лӯла болишт пеш қоши болишт чайнак пӯшак чайнак қапак ҳамаша ҳамин партовҳо ман артело рафта гирифта оварда ҳамаша ҷамъ карда медӯзам ҳамин ҳунарамро дӯст медорам. гавҳаррой обидова яке аз он ҳунармандони қуроқдӯз буда тӯли 4 сол инҷониб ба ҳунари қуроқдӯзӣ машғул аст. ҳар як қуроқҳои омода кардаи ҳунарманд дорои маънии мушаххаси худ буда ранги матоъ мазмун ва ғояи ороиш нақшҳои тасвири худро дорост. қуроқдӯзӣ ҳозир рӯй ба баромадагӣ бисёр харидоро бисёр ҳастанд фармо медиҳанд ман ҳамашон када метиҳам сураташа мефирсонам маъқул мекунанд аҳмин дӯз гуфта ман метраша мегӯям чанд метр ҳамна дӯхта ҳамаша мегирам. ҳозир мисол чӣ хел ки достон мин вай бошад симдор бошад қадимча бошад ҳамаша худам вай месозам вай мекунам. мисол якта сурх якта сафед якта зард мекунед ки вайтият намудаш ҷилоҳаш бошад. нақшу нигоре ки ҳунарманд дар қуроқдӯзӣ тасвир мекунад аз замонҳои пеш то ба имрӯз омадааст. қуроқҳое ки ҳунарманд омода мекунад аз 11 то 200 сомониро ташкил медиҳад. қуроқҳои омода кардаи ҳунарманд бештар барои кати хоб ва ҷиҳози арӯс истифода бурда мешаванд. аз рӯи нақли ҳунарманд дар миёни мардуми тоҷик анъанае вуҷуд дорад ки дар назди домоту арӯс дастурхони қуроқӣ сурфаи порчагӣ бо таманнои фаровонӣ неъмат ба наварӯсон густурда мешуд. бинобар гуфти ҳунарманд дар ҳар як маснуоти қуроқдӯзӣ на фақат ҷиҳати эстетикии он балки хусусиятҳои хоси маҳаллӣ низ дар он зоҳир мегардад. дар қуроқдӯзӣ манзараҳои табиат хусусиятҳои таҳҷоӣ нақшҳои геометрӣ тасвир меёфтанд. бо василаи қуроқдӯзӣ нақшҳои қадимӣ рамзу нишонаҳое ки дар эҷодиёти мардум истифода шудаанд зинда мегарданд. ман ярмарка баромад кардам бо чанд намуд вай баромад кардам меҳмон омадаги будан хориҷӣ ҳамаҷо баромад кардаги маъқул када рафтаги харидорӣ кардаги барои муаррифии санъати қуроқдӯзӣ ба ҳунарманд муяссар гардидааст ки дар озмуну фестивалҳои гуногун иштирок намояд. дар замони муосир санъати қуроқдӯзӣ ба манзалати умумиҷаҳонӣ расида хусусиятҳои хосии фарҳангии ҳамаи халқҳоро инъикос мекунад. гузориши луқмон ҷӯраев, шаҳроми комилзод, бурҳон бурҳонов барои барномаи хабар 24.